ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуди яка реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат бошед. Рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат, дар метро Катени қарор дорем. ана адреси метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ аст. бардоро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, деҳаи Файзбахш гуфтаги бардоро 4 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 8 сотиқ замин аст. хона ремонтҳои беҳтарин бардоро, гирди атрофи хона маҳкам. нархи хонара 300 000 сомон мега, боз муомилаи хуб ҳам дорад бардоро. рақамҳо барои тамос 35 76 60 00 қадим метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, ҳамин канали арзон теҷика, яъне ки фақат барои хариду фурӯши хонаҳоро пешниҳоди шумо гардонем. ҳатман лайкҳоро фаромӯш накунед ва дар канал подписатсия шерунар апашко ва яъне ки бардороне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестанд, подписатсия фаромӯш накунед. иншоалло ки чихеле ки хона мехоҳед дар комментар бинависед, интизор шавед, ҳаракат мекунед, ҳамун хонаи гуфтагида шернар панавор мегирем. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол гуфтаги бардоро. дар хонаи яъне ки пастак дохтаги бардоро 6 сотиқ замин аст. гирди атрофи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ. дӯстони азиз, нархи хонара 170 000 сомон мега, боз гуфтаге ки савдо мешавад. гирди атрофи хона бо сементблок маҳкам кардаги аст. гуфтаге ки бардоро ана светиш мушкил нест, ҳамсоё зиндагӣ кардестанд. рақамҳо барои тамос 917 90 27 40 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти интихобшон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, тарафҳои болои парки Симур гуфтаги бардоро. хонаро бо диққат тамошо кунед. хонаи арзонтарин дар ноҳияи Данғара бо нархи 200 000 сомонӣ. дӯстони азиз, 3 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 8 сотиқ замин, дарвозаи нав часпондагӣ ва гирди атрофи хона маҳкам кардагӣ. нархи хонара бардоро 200 000 сомонӣ мега. рақамҳо барои тамос 907 84 40 40 қади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшиамон дар видеои имрӯза хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафҳои Наврӯз д гуфтаги бардоро. 4 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 6 сотиқ замин аст. гирди атрофи хона маҳкам бардоро, обу свет мушкилӣ нест. нархи хонара 370 000 сомон мега. гуфтаге ки дӯстони азиз, ҳезумхона, ошхона, яъне ки ҳама шароитош ҳаст барои зиндагӣ кардан тайёр аст. гирди атрофи хона гуфтем маҳкам бардоро, ҳамсоён зиндагӣ мекунад. ина марҳамат дарони хона калидор дорад.
دوستان عزیز نرخ خانه 370,000 سومان میگه. رقم برای تماس 005 44 66 39 قدی زنگ میزنید و معلومات آن اطلاع شما از خود حساب باشان دسترس کنید. و دوستان عزیز پنجمین ایلول ماه خانه فروشی است قرار دارد در ناحیه وخش طرفهای یعنی که بازار حاجی شریف در بادرو. خانه دو اتاجه می باشد. 5 در خانه و 6 سوتق زمین. دوستان عزیز گرد اطراف خانه محکم کردگی نقشه گفتگی بادرو سروشنیه 250,000 سومانی. آب سوید مشکلی نیست. دو اتاجه خانه 5 در خانه و در 6 سوتق زمین خانه یعنی که پنجمین خانه ما جایگیر شده. دوستان عزیز رقم ها برای تماس 904 18 11 18 قد میتونید در تماس شوید. و دوستان عزیز اگر شما چنین خانه زمین داشته باشید مرحمت در واتساپ ما رای کنید ان شاء الله که رکلام کردن خانه شما را فروخته میدیم. بادرو رقم های ما برای تماس 911 32 43 و 44 نمرهای واتساپ ما هستند. دوستان عزیز خانه را خشرو ویدیو کرده یعنی که در واتساپ رای کنید رکلامش میکنیم. دوستان عزیز آخرین خانه فروشی است در ویدیو امروز. خانه فروشی قرار دارد در شهر ترسون زوده جماعت رواد 4 در خانه یعنی که بادرو коробка می باشد و مساحت زمینش 12 سوتق زمینه. نرخ خانه را 160,000 سومان میگه. باز معامله هم دارد برادر. رقم برای تماس 919 36 35 31 میتونید زنگ بزنید. باقی سربلند خانه ها و شیرینر لایک را فراموش نکنید و در کانال پادپیس کنید. خداوند مهربان نگهبان باشد. خیر تا ویدیو آینده.